Парвандаи Хайрулло Мирсаидов хабарнигор ва раҳбари КВН-и Тоҷикистон пас аз 6 моҳи тафтиш ба додгоҳ ирсол шудааст. Дӯстдони суғ расман таъсиқ кард, ки иттиҳоми барангехтани кинаву адовати милливу мазҳабӣ аз рӯи моддаи 189 кодекси ҷиноӣ алайҳи ӯ бардошта шудааст. Гулчера Ғоибназарова, ювари вариздаи дӯстдони суғ, рӯзи 21 май ба радиозӯдӣ гуфт, бинобар сабаби исбот нашудан тафтишот моддаи 189-ро аз Парвандаи Хайрулло Мирсаидов ҳазф кард. Ба қавли хонум Ғоибназарова, Парвандаи Хайрулло Мирсаидов бо 3 модда ва бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ рӯзи 18 май ба додгоҳи шаҳри Хуҷанд фиристонда шуд. Ҳафтаи гузашта як манбаъ ба радиозӯдӣ гуфта буд, қарори бекор шудани моддаи 189 аз Парвандаи Мирсаидов бар асоси хулосаи ташхиси мутахассисон гирифта шуд, ки дар саҳнаҳои ҳунарнамоии гурӯҳи КВН аломатҳои барангехтани кинаву адовати милливу диниро ошкор накард ва бар асоси хулосаи ин ташхис моддаи мазкур аз парванда берун карда шуд. Ҳамчунин ба гуфтаи ин манбаъ тафтиши додистонӣ маълум кардааст, ки Мирсаидов на беш аз 300 000 сомонӣ, чунон ки қаблан мақомоти додистонӣ гуфта буданд, балки ҳудуди 100 000 сомонӣ маблағи аз буҷа барои гурӯҳи КВН ҷудошударо барои харчҳои хусусии худ ва ба таври ғайримақсаднок истифода кардааст. Дӯстони суғ 3 рӯз баъди боздошти Мирсаидов рӯзи 8 декабри соли 2017 гуфта буд, ки дар нисбати ӯ мутобиқи 4 моддаи кодекси ҷиноӣ парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Бо бекор шудани моддаи 189 акнун Мирсаидов дар додгоҳ аз рӯи иттиҳомҳои аз они худкунӣ ё исрофкорӣ, сохтакорӣ, тайёр кардани ё ба соҳибияти каси дигар додани ҳуҷҷат, мукофоти давлатӣ, штамп, муҳр ва бланкҳои қалбакӣ ва дидаву дониста расонидани хабари бар дурӯғ посух медиҳад.